дар гирди он 8 сайёра ҳаракаткунанда ҳамсафарони табиӣ, астероидҳо ва кометаҳо иборат мебошад. олимон сайёраҳоро ба ду гурӯҳ ҷудо мекунанд: сайёраҳои гурӯҳи Замин ва сайёраҳои азим. дар чормадори ба офтоб наздиктарин сайёраҳои гурӯҳи Замин ҳаракат мекунанд: уторид, зуҳра, Замин, Миррих. дар байни ду гурӯҳи сайёраҳо ҳалқаи астероидҳо ҷойгир аст. ба гурӯҳи сайёраҳои азим Муштарӣ, Зуҳал, Уран ва Нептун дохил мешаванд. инҳо бисёр сайёраҳои бузург мебошанд, ки якчанд маротиба аз дилхоҳ сайёраҳои гурӯҳи Замин калон мебошанд.